дар шаҳру ноҳияҳои пахтакори вилояти Суғд ба масъалаи ҷамъоварии ҳосили пахта таваҷҷӯҳи хуса равона шудааст. Кишоварзони вилояти Суғд 23 сентябр беш аз 2077 тонна дури гаронбаҳо ҷамъоварӣ ва ба корхонаҳои коркарди пахта интиқол доданд. бино ба маълумоти фаврӣ дар бораи пахтаспорӣ, аз аввали мавсим то ба санаи 24 сентябр заркорони вилояти Суғд 40494,8 тонна пахта ҷамъоварӣ намуданд, ки ин 30,8% нақшаро ташкил медиҳад. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки иҷроиши нақша дар ноҳияи Мастчо қариб 41%, Спитамин 37 ва ноҳияи Ҷаббор Расулов 33,6%ро ташкил медиҳад. ҳашарчиён бо истифода аз рӯзҳои муносиби офтобӣ аз ин эҳсонкориҳои фасли тирамоҳ истифода намуда дар ғуну чини пахта саҳм мегузоранд. дар пеш мавсими боронгарӣ ё ин ки мавсими хунуки сармо сар мешавад, барои ҳамин ҳосили деҳқон дар замин монда набураваду ва онҳо барои ҷамъоварии ҳосили пахтаашон ёрии худро расонданд. таҳлилҳо нишон медиҳад, ки давоми як рӯзи охир дар шаҳру ноҳияҳои пахтакор аз 1% то 2,3% нақшаи пахтаспорӣ иҷро гардааст. 23 сентябр нишонидандаҳои баландтарин дар се минтақа, аз ҷумла ноҳияи Мастчо беш аз 411 тонна, Зафаробод 340,6 тонна ва Бобоҷон Ғафуров 331,6 тонна ба мушоҳида мерасад. барои беталаф ҷамъоварӣ шудани ҳосили пахта дар рӯзҳои истироҳатӣ сокинони касбу кори гуногун ба ҳашар мебароянд. сокинон муҳимияти масъаларо дарк намуда дар ин шабу рӯз дар паҳлӯи марди деҳқон меистанд, то тиллои сафед сари вақт ҷамъоварӣ карда шавад. бо назардошти ашёи пурқимати саноатӣ будани пахта, ҳамасола майдони кишти он зиёд карда мешавад. дар баробари ин ба масъалаи баланд бароштани ҳосилнокӣ низ таваҷҷӯҳ равона шуда, соли равон дар вилояти Суғд роҳу усулҳои нави инноватсионӣ дар соҳаи пахтакорӣ истифода гардид. беҳтар шудани таъминоти оби полезӣ ва тадбирҳои андешидашуда имкон дод, ки ҳосилнокӣ фаровон гардад. ҳамаи талошҳо бар он равона шудааст, то ҳосили бозаҳмат рӯёндаи марди деҳқон беталаф ҷамъоварӣ ва ба хирмани пурбор супорида шавад.